Салом дӯстони азиз. Бисёриҳо мегӯянд ки телефон я дардисарай вақта мегирад, умуман як чизи бедаркораи занора бекор мекунад. Лекин ин хеле нест. На самом деле телефон як воситае аст ки дар хона шишташ бо пули калон кор мекунем. Ана медонем ки дар Тоҷикистон кушодашавии ширкати Atomi корейская компания косметикаи кореягӣ дар тамоми дунё қариб 1 ҷора мегирад. Ва инак кушодашавиш камака ки дига монда, шумо айҳоз метонед бидроен дар инами WhatsApp нависен оиди кор, мо шуморо маълумот метиҳем, кора мефаҳмонем. Ман худам мастер продажи корейская компания Atomi ҳастам ва маблағи як моҳа маоши ман таи 20,000 сомония. Шумо низ метонед ҳама хел кор кунед. Ба рақамҳои рӯи экран бинависед, ҳатман ман шуморо ҷавоб медиҳам. тамошобинои ҷада мора Зоир зирбак фарёд карда буд. Менеҷера мора обеда ҳамҷа бояд мерафтем, лекин соати 5 рафтем, ҳама як гала кор доштем, беҳад рӯзи серкорӣ буд. Ман намедонам чива голос запис наштеда иҷа. Азиз телефон захомонин географ карда буд. Инамҷа мегирем. Ҳали бульон карда. Ина истеге. Нос телефона зирбак ҳо ана мира мегирем. Бозеда ҳаста ина фемии бо ташкентский банда её барани рафтао тарихи бо пуштиш зирбак Inazi shakaro чигире мардум qazi dora Filippinesa ama iyi dora irani ama hem ҳамё фасон ана чӣ мешаванд тез? Бульон. Ты не захотела, ты пожалеешь. Хош динанги таҷбло фахурда. Амазай бульон шпат. Зарядник нона. Чой куна. Hop yola gördüda. Mah kötü. Kötü. Я чеки. Это. Зоир ма чой намерезам да пеш манам улитмус мами не будет брызать. Пацанчик. Я он даем пирштег. Я имею в виду по поводу кино. Наравно. Значит, нахамали, как мы мерим туя? О, достойно ош омад. Дӯстои азиз, инҷода маслиҳат кардастем. Хулоса мо бояд моҳи январ Корея биравем. Яки дар иҷа бо одамои дига пайдо шудем. Масалан, манижа фордиста шуда. Хурахча будрора. Зоир.
ана фикр дорем ки чихе ускор ини режим кати иёра мастер продаж кинем ки иёам бираванд. ана дӯстои азиз, шумо низ метавонед ҳати мо ҳамроҳ шавед дар анами кор. яъне дар муддати кӯтоҳ оиликои калон dabroe пули нақс бор кунед, расходи зиёд накунед ва беҳтарин маҳсулота мардумда тавсия кунед ки бовай паго гӯянд раҳмат ки шумо ҳамин чи ҳамо тавсия кардед. барои маълумоти бештар метавонед рақамҳои мода бинависед. оиди кор ман ҳамаи шуморо худам мефаҳмам. группаи коримам дар зери силка прикрепит карда гирад дар зери видео. так что ҳамаи шуморо интизорум. марҳамат ба атон. дӯстои азиз, биро омадем зирбағона он светофорда буд, омадем пайкар айҷа ҳозир рафтестем тарафи чойхонаи роҳат. дӯстои азиз, мо ҳолиам гаштестем. соат 6 ҳозир мерем яда чиз дар кӯҷа мегирем, хона мерем, як гала одамо. ман ҳозир худам бояд регистратсия кунира ёд гирам. амрӯз як гала одам ман нависагаи ма ҷавобшон надодаме. просто инами кори беруна мара вақт ма гирифт. ма даже офис нарафтагим, бовар мекунед. چه نیاز دارید؟ مثل غارم دارم چی؟ تو اکو ارزان دای قیمت دارید سراکی من دایر مایم بانکا فرماز اصلا اوسا داروی چیزی میستادگه استولم айғар рой када диребне видео хи мамет не зор мазю сизер зама чекси دوستان عزیزی ما انا بهاد روزی سرکاری بود امروز خلاصه یک گله جو رفتیم همش ویدیو نکردم و ضرر نداشتم. بعدا دوستان عزیز تبریک میکنم شاهنازه بانو را باز وانیای مستر پراداش انسانی بهترین دوستی ما خرسانستم که شاهنازه مستر پراداش شد. انا مستر پراداش دارم یک طرفی دستی راستم یا چپم طرفی دستی راستم یکم تنها دارم ناو یک تا مستر میکنم я мастер дига ду мастера тарафи рост бриллиантовый директор мешавам директор фабрик дадум расид бриллиантовый мастер мешавам ана баъд дӯстои азиз зиндаги боди бахир мешава. хулоса чӣ гуфтаним дар охири видео ҳаматон дар раҳмат дӯстои азиз ки тамошо мекунем дастгирӣ мекунем рекламаҳоро медонам ки дар ҷонтон зад надеюс рекламодатели охири видеоро тамошо накунам ва ё аввалша тамошо мекунам ки рекламашон чӣ будага лекин коркорай ма маҷбурим ки ёра реклама кунам барои ки и ҳамаш структураи хидмат пешравии ҳамин духтарако пешравии мам ҳаста барои ин духтаро тоқат кунед лайк монед чӣ хеле ки мегам поддержать кунем видеоҳои мора
мы барои шумо бо пиш мекунем ки видеои нағз бурорем. Последнее время видео ҳамаш дар бораи кор шудистиам, баъзе одамода маъқул нестай, лекин қисми 70% кори ман ҳозир ба ҳамин кор вобастае, барои ми видео ҳамаш дар бораи кор шудистай. Так что ҳама да хайр то видеои оянда.